салом, шерои нар. Шумо ҳамин одамое дидагиве ки худаш ғуломи нафси худа шуд, не ки ман шери нар мебинам. худаш зависим от нос мекашад, сигарет мекашад, гаҳ-гоҳ гуфти эрониҳо арақ мезанад, гаҳ-гоҳ банг мезанад ва дигар наркотикҳо, вейп мезанад ё дигар парилкаҳои современӣ. Гиман мегӯяд шери нар, намоз намехонад, закот намедиҳад, рӯза намедорад. ғуломи нафси худаш, барое ки хушаш намебиёд ин корро кунад. агар носкаш бошад, аз нос наметавонад озод шуда. носа парофта наметавонад. чандин солаҳо, ҳатто чандин даҳсолаҳо, ҳатто одамое аст ки тамоми умр раша носкатӣ мегузаранд. так ту ғуломи носмӣ ё ту шери нармӣ? ман ба як фаҳмам. дуюмаш ин ки ту одамӣ ё шермӣ, ман нафаҳмидам. одамӣ ту ё шермӣ? ту бояд ки султон худат шавию, шер хари ту шавад. ту набояд ки шери нар шавӣ. ту бояд ки одам буданат ки ту фахр кунӣ, агар одами независимӣ бошӣ. астағфируллоҳ. аллазӣ утул илма дараҷот. худованд мегӯяд мо бо илм дараҷа додем. шер он не ки гардани як шери дигаре бишканад. марду шер ҳамон одам ки гардани шери нафси худаша бишканад. шери нар ғазабаша дошта наметавонад, худаша наметавонад контролировать, наметавонад илма ба даст оварда. то он вақте ки ту фахр мекунӣ, ту наметавонӣ рушд карда ва пешрафта. аз фахр накун. ва он вақте ки аз нос халос шудӣ, ё ин ки сигарет, арақ ва дигар наркотикҳо, вейпу кальяну ин чизо, баъд гӯ ки ман шери нар. вообще гуфтам ку ту одам шав. шер бояд ки хари ту шав, набояд ки шери нар шав.